салом, ба ҳама. Дар ин видео мо видеои кӯтоҳ тамошо мекунем ва пулкор мекунем. Силка барои скачет кардани барнома дар поёни видео мешавад. Вақте шумо силкаро мекушоед, шуморо ҳамин хел сайта нишон метаҳад, ҷа установид нависагаи ва открыть в приложении Google Play. Открыть в приложении Google Play интихоб мекунем, барномаро дар Play Market нишон метаҳад, установкаш мекунем, мекушоем барномаро ва поён дар плейра интихоб мекунем. Мо дар видеои кӯтоҳа тамошо мекунем. Ҳамин видеоро тамошо мекунем, чӣ хеле ки дар YouTube видеои кӯтоҳа тамошо мекунем. Дар ин ҷараам ҳама хел видеоро тамошо мекунем, пулкор мекунем. Ва дар як рӯз мо 15-20 видео метавонем тамошо карда. Агар 15-20 видео зиёд шид, мо дар пул наметавонем. Фақат то 15-20 видеоро мо пулкор кардан метавонем. Дар боло бошад нишондагаи баланси моро, ки дар баланси ман 5 сентае. Вақте мо мехоҳем тамошо кардан гуфтем, аммо балансмон зиёд шидан мегирад. Мегзарем ба таври дигари пулкор кунем ва дар инҷа бошад мо видеои ҳамин кӯтоҳа метавонем ба таври категория бигирем. Мисол мегирем дар бораи футбол, баскетбол, волейбол ё ки наука, дар бораи ҳамин чӣ хеле видеое ки мо дар махӯла интихоб мекунем категорияшона ва ҳамин хел видеои кӯтоҳ мо дар нишон метаҳад, тамошо мекунем, пулкор мекунем. Дар инҷа мегзарем ба таври дигари пулкор кунем ва дар инҷа бошад силкаро копировать мекунем, дӯстонмонро роӣ мекунем. 3 рӯз дар ҳамин барнома видеоро тамошо кардан, ин барномаро 3 рӯз истифода бурдан, мо 20% ҳар як касе ки ба силкаи мо регистратсия мекунад 20% кор мекунем. Вақте ҳамин барнома ҳар як касе ки пул гирифта, ҳар як бор пул гирифта нашуда 3 сенти дига кор мекунем. Мегзарем ба таври дигари пулкор кунем ва дар инҷа бошад бозӣ ва барномаро нишон дагае ки установка мекунем ва пулкор мекунем. Сурве оферса интихоб мекунем, дар инҷа дар саволот ҷавоб метаҳем, пулкор мекунем. Ава оферса интихоб мекунем, дар инҷа ҳамаи барнома ва бозиёро нишон дагае ки ҳар якташа установка кардем, 5 дақиқа кор кардем ва 2000 танга кор. Ва мегзарем ба таври пул гирифтан, чӣ хел пула гирифтан дар кораи ҳамин барнома. Инҷа 15% нишон дагае, дар рости 15% мо интихоб мекунем ва дар инҷа кашлокоро нишон метаҳад, ки дар кадом кашлоко пуламонро метавонем бигирем. Пуламонро метавонем дар кашлоки Payer, Gcash, Danacash, Advocash, Amazon, PayPal, Perfect Money ва дигар кашлокое ки дар ҳамин ҷо дидесем метавонед пулотонро бигиред. Дар бисёри кашлокҳо минималкаш 0.35 USDT ки ба пули тоҷикӣ 3.5 сомони хидмат мешавад ва як хел кашлокош бо зиёдтар, мисол бо 6 сомон, 7 сомон, 10 сомон ва ҳам хел зиёд шидагия. Ҳам кадом кашлокое ки шумо дар махӯла ҳамин кашлокҳо регистратсия мекунед ва метавонед пултонро бигиред. Ба ҳамин видеои мо ба охир мерасад. То видеоҳои дигар.